дар қулаҳои осмониву касногузари кӯҳистони сарзамини мо яке аз намояндаи бениҳоят беназири олами ҳайвонот бабри барфӣ зиндагӣ мекунад. миёни мардуми тоҷик ин ҳайвони нодирро озодапаланг низ мегӯянд, ки маънои ишқи озод ва рӯҳи озодро дорад. бабри барфӣ яке аз намуди нодири олами фавна ба ҳисоб меравад. нақши ӯ дар пирамидаи экологӣ ҷойи аввалро касб мекунад. дар бораи аҳамияти экологӣ, аҳамияти биологӣ, аҳамияти иқтисодии бабри барфӣ сухан ронем. нақши бабри барфӣ дар зиёд кардани захираҳои молӣ ки новаста аз он нодирам ки бошанд дар ҳангоми иҷозатномаи расмӣ ҳамчун иҷозати шикорӣ ва аз он маблағ ба рушди иқтисодияти миллӣ ба рушди деҳот равона карда мешавад. ин саҳми арзандаи бабри барфӣ аст ва аз ҳамин хотир аст ки нақши бабри барфӣ дар солимгардонӣ, дар устуворгардонӣ намудҳо дар муҳити табиати ёбоӣ, масалан гирем шароити хеле ҳам вазнин дошта, устувории онҳоро бабри барфӣ танзим даровардааст. яъне роҳандозӣ, афзунгардонӣ, мутобиқсозӣ, паҳн намудани ҳайвонҳои нодирро бабри барфӣ имрӯз барномарезӣ карда дар консепсияи ҳайвонҳои нодир ҷойгир кардааст. эҳтиром ба ин намояндаи нодири олами фавна миёни мардуми мо аз бостон вуҷуд дошт. далели ин гуфтаҳоро археологҳо дар тасвирҳои рӯисангӣ ки инсони қадима тасвир намудааст баён медоранд. то ҳанӯз ҳам миёни мардуми кӯҳистони кишвар атрофи бабри барфӣ ривоятҳои зиёду ҷолиб шунида мешавад. ба гуфтае то имрӯз ҳамлаи бабри барфӣ ба одам ҷое наомадааст. сокинони маҳаллӣ ба он ақидаанд ки ҳар нафаре бабри барфиро аз наздик бубинад, ӯро барору хушрӯзгорӣ насиб мегардад. агар суол ба миён ояд ки чаро нисбати нигаҳдошт ва ҳифзи бабри барфӣ ҳам аз ҷониби ҳукумати кишвар ва ҳам аз ҷониби ташкилотҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳ зиёд гардидааст, ба посух аз чунин суол бояд зикр намоем ки бабри барфӣ намояндаи беҳамтои фавнаи кӯҳистони тоҷикистон аст. нақши ӯ дар устувории экосистемаи табиӣ ниҳоят муҳим арзёбӣ мегардад. ҳамчунин бабри барфӣ дар солимгардониву солим нигоҳ доштани олами ҳайвонот роли калонро мебозад. нақши ин ҳайвон дар экосистемаи табиӣ ниҳоят зиёд аст, чунки ҳар як ҷонваре ки дар табиат аст, гарчанде ки вай хурдам бошад, як нақши муҳимро мебозад ва бояд хотиррасон дод ки нақши асосии ин ҷонвар дар манбаи ғизоӣ ё дар занҷири ғизоӣ аст. ғизои аксарияти ин намуди ҷонвар яъне ҳайвоноте мебошанд ки бештар онҳо яъне бемор ҳастанд ё хуб ҳаракат карда наметавонанд ё носолим ҳастанд. бештари маврид ҳангоми ҳуҷум онҳо яъне ҳамин гуна ҳайвоноти яъне носолимро аз табиат нест мекунанд ва барои барқароршавии яъне популясияи устувори худи ҳамин манбаи ғизои онҳо ё шобусҳои сибирӣ ё дигар ҳайвонот нақши аввалин дараҷа дорад. солимгардонии ҳайвонҳои нодири экосистемаи табиӣ, устувории он дар раванди тағйирёбии иқлим, устувории он дар раванди дигаргуншавии таркиби экосистемаи табиӣ нақши калидиро амалӣ карда истодааст ва барои устувор гардондани ҳайвонҳои нодир муҳитҳои хосро интихоб карда истодааст. ба ҳамин аст ки ҳайвонҳои нодире ки дар табиат паҳншавии онҳо имрӯз мӯътадил аст, ин нақши бабри барфӣ аст. ҳайвонҳои нодире ки имрӯз дар табиат ба касалиҳои сирояткунанда ки гирифтор нашуданд, сари вақте аз ин касалиҳо эмин медоранд, ин нақши бабри барфӣ аст. дар он муҳите ки бабри барфӣ сукунат дорад, солимӣ гӯсфанди кӯҳии помирии архар, бузи кӯҳии пармашох, бузи кӯҳии сибирӣ, инчунин гӯсфанди кӯҳии бухорои урял солим нигоҳ дошта шудааст. ба миён омадани ин ҳама таваҷҷӯҳ ҷиҳати ҳифзу нигаҳдошти бабри барфӣ, ин кам гардидани саршумори бабри барфӣ на танҳо дар кишвари мо, балки дар сартосари сайёра, яъне кишварҳое ки бабри барфӣ онҷо сукунат доранд, гардидааст.
аз ин рӯ олимону коршиносон барои нигоҳ доштани мувозинату устувории экосистемаи табиӣ ҳифзи бабри барфиро ба роҳ монданд. Бояд гуфт ки бабри барфӣ ба китоби сурхи байналмилалӣ ворид гардидааст ва ҳифзу ҳимояаш аз ҷониби сохторҳои дахлдори соҳа тариқи нақшаву чорабиниҳо амалӣ мегардад. дар ҷумҳурии мо ба ин ҳайвони нодири табиат ва ҳифзу ҳимояи он ҷиҳати нигаҳдошти устувории гуногунии биологӣ таваҷҷӯҳи хос равона гардидааст. ҳукумати кишвар барои ҳимоя ва нигоҳдории ин ҷонвари нодиру солим нигоҳдорандаи экосистемаи табиӣ диққати хос равона месозад. масалан ҷиҳати ҳифзи бабри барфӣ дар ҷумҳурӣ нақшаи миллӣ оиди ҳифзу нигоҳдошти экосистемаи бабри барфӣ таҳризӣ гардидаву дар ҳоли қабулу амалишавӣ қарор дорад ки кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон масъули асосии он ба ҳисоб мераванд. солҳои охир миқдор ё саршумори ин намуд на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон балки дар дигар давлатҳое ки ин намуди ҷонвар сукунат мекунад кам шудааст, камшумор гашта аз ин рӯ дар аксарияти давлатҳои дунёе ки бабри барфӣ имрӯз сукунат мебиёяд нақшаи миллӣ оид ба ҳифз ва нигоҳдории ин ҷонвари нодири фаунаи минтақаҳо пешниҳод шудааст. аз он ҷумла бо ташаббуси Академияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи миллӣ оид ба ҳифз ва нигоҳдории бабри барфӣ таъсис ва пешниҳод шудааст ки дар он чораҳои ҳифз ва нигоҳдории ин намуди ҷонвар дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаш кардааст. дар якҷоягӣ бо Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи амали миллӣ доир ба нигоҳдории экосистемаҳои бабри барфӣ айни замон дар мавриди коркард ва қабул рафта истодааст. яъне ки қабули ин нақшаи миллӣ ба мо имконият медиҳад ки ҳамкории мо бо кишварҳои ки дорои бабри барфӣ мебошанд қавитар мегардад. яъне ки ҳамкориҳои назди сарҳадӣ, ҳамкориҳои илмӣ доир ба омӯзиши худи бабри барфӣ, омӯзиши экосистемаҳои он, баъд базаи хӯрокаи он, яъне ки ҳайвоноти ваҳшии сумдор ки дар баландкӯҳҳо сукунат доранд ва хӯроки асосии бабри барфӣ мебошанд, ба ҳисобгирӣ, ба нақшагирӣ, чоп кардани маводҳои илмӣ ва дигар корҳое ки дар якҷоягӣ бо 12 кишваре ки дорои бабри барфӣ мебошанд, яъне қавитар мегардад. бояд гуфт ки кӯҳистони Тоҷикистон яке аз марказҳои асосии зисти бабри барфӣ дониста мешавад. ба андешаи коршиносон амалишавии нақшаи миллӣ оиди ҳифзу нигоҳдошти экосистемаи бабри барфӣ имкон медиҳад ки дар кишварҳое ки ҳудуди сукунати бабри барфӣ ҳаст саршумори он зиёд гардад. саршумори он айни замон дар тамоми кишварҳое ки дорои бабри барфӣ мебошанд, яъне 12 кишвар зиёда аз 4000 сарро мегирад. дар худи Тоҷикистон ки Тоҷикистон яке аз марказҳои асосии сукунати бабри барфӣ ба ҳисоб меравад, тақрибан то 500 сар бабри барфӣ вуҷуд дорад. яъне ки баъд аз қабул кардани ё ин ки баъд аз амалӣ шудани нақшаи амали миллӣ мо ба тамоми кишварҳо имконият медиҳад ки саршумори бабри барфиро нигоҳ дошта дар мавзеъҳои зарурият дошта зиёдтар ҳам кардан мумкин аст. айни замон баъзе хӯрокаи вуҷуд дошта дар Тоҷикистон имконият медиҳад ки бабри барфӣ зиёдтар шавад. солҳои охир саршумори бабри барфӣ дар экосистемаҳои табиӣ зиёд шудааст ва соли 2019 вақте ки парки табиии миллии яғноб таъсис дода шуд, дар муддати кӯтоҳ тадқиқотҳо гузаронида шуд, маълум шуд ки дар ин минтақа зиёда аз 18 аз рӯи баъзи маълумотҳо то 22 сар бабри барфӣ сукунат дорад ва ҳамагон хуб медонанд ки ҳатто бабри барфӣ дар экосистемаи ҳавзаи дарёи Варзоб мушоҳида карда шуд. инчунин бабри барфӣ дар экосистемаи ҳавзаи дарёи Хингоб, Сурхоб, ҳамчунин ҳавзаи дарёи Ёхсу, ҳамчунин ҳавзаи дарёи Кофарниҳон мушоҳида карда шуд. яке аз ҳолати табиӣ ва мутадили назорати давлатӣ дар ин аст ки мо
инкишофёбии бабри барфиро аз рӯи вазнгирии биологӣ хуб мушоҳида мекунем. бабри барфӣ ду зернамо дорад. Ба забони лотинӣ унсия мегӯянд ва унсия пантера. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин зернамуди унсия вомехӯрад. унсия пантера бошад дар Афғонистон ва Покистон ва дигар кишварҳо. умуман дар 12 давлати дунё бабри барфӣ вомехӯрад. Дар кишварҳои Осиёи Миёна, Афғонистон, Покистон, Ҳиндустон, Бутан, Непал ва Хитою Федератсияи Россия. бо вуҷуди зиёдшавии саршумори бабри барфӣ дар самти нигаҳдошти экосистемаи муҳити сукунати он камбудиву нигарониҳо вуҷуд дорад. нигаронии кормандону мутахассисони соҳа дар камшавии ҳудуди сукунат ва нест гардидани ғизои бабри барфӣ аст. мутахассисон баронанд ки бо нигоҳ доштани мавзеи зисти бабри барфӣ ва дастрасии ғизои он метавонад саршумори бабри барфӣ зиёд гардад. яке аз роҳҳои зиёдшавии саршумор ин таъмин намудани хӯрокаямон аст ва дар сурати мисол аз байн рафтани намудҳои шикорие ки ба мисоли бизи кӯҳӣ, гӯсфанди маркополо, бузи морхӯр, ҳамин намудҳо ки аз байн рафт, яъне асоси хӯрокаи он мебошанд ва саршумори ин низ ба ҳамин вобаста аст. ва бо ҳамин сабаб яъне саршумори хӯрокаи он ки зиёд бошад, албатта саршумори ин намудам зиёд мешавад. солҳои охир ҳолати наздикшавии хоҷагиҳои чорводорӣ дар экосистемаҳои бабри барфӣ наздик шуда истодааст. дар ин масъала кумитаи ҳифзи муҳити зист барои барҳам додани чунин ҳолатҳо ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дархост намуд ва дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳудудҳои табиӣ маҳсубшаванда ва имрӯз марҳилаи кодекси экологӣ таҳрир шуда истодааст, моддаи махсусро дар масъалаи мамнӯъ донистани фаъолияти хоҷагиҳои шикорӣ дар сарҳади ҳудудҳои табиӣ, дар сарҳади гузаргоҳҳои экологӣ, ҳайвонҳои нодир қабул кардааст ва дар баъди қабул шудани он ман боварии комил дорам ки он таъсирҳои манфие ки ба ҳаёти бабри барфӣ расонда мешавад бартараф карда мешавад. гарчанде ки бабри барфӣ ҷонвари зебову нодири кӯҳистон асту арзиши баланди экологӣ дорад, вале баъзан ҳолатҳо ҳамлаи ӯро ба ҳайвоноти хонагии шаҳрвандон метавон мушоҳида кард. мутахассисон доир ба ҳолати ҳамлаи бабри барфӣ ба ҳайвоноти хонагӣ сабабро чунин шарҳ медиҳанд. باید تذکر داد که پیش از همه این یعنی تأثیر نادرستی فعالیت انسان می باشد. محض انسان سببگاری حمله نمودن این جانور به محله های اهالینشین به آغلخانه ها می شود. چون که اگر نظامی یا شکاری به میلان بر ضد منبع غذایی این جانوران خصوصا شاهبوز سیبری و دیگر جانوران اگر رفتن گیرد، بعضی خوراک‌ها یا منبع غذایی اون در طبیعت کم میشد و این باعث می‌گردد که در فصل سرمای سال آنها برای جستجوی غذا به محله‌های اهالینشین یعنی وارد شوند. از این رو امروز یکی از مسائل مبرم این یعنی منبع غذایی به اعتدال آوردن سرشمار منبع غذایی این جانور در طبیعت و حدودهای گوناگون جمهوری تاجیکستان میباشد. از روی بعضی آوازه‌ها که گویا که ببری برفی با چهارراه خواجه قشلاق بیشتر فشار می‌برند، این اساس علمی ندارد، زیرا ببری برفی فقط اکوسیستم خود را زیر نظارت می‌گیرد. بله از بس که اهالی به اکوسیستم ببری برفی بیشتر چهارراه خود را وارد می‌کنند، تأثیر منفی به حیوان‌هایی که شکار شونده ببری برفی هستند رسانده می‌شوند. در بسیار حالات حیوان‌های شکار شونده ببری برفی در اکوسیستم آن از طرف زمین استفاده برندگان، از طرف خواجگی‌های فرمری شکار کرده میشد. به همین خاطر در وقت گرسنه ماندن و مجبور میشد که به اکوسیستم کشاورزی فشار آورده آن تاثیراتی که آنها به اکوسیستم ببری برفی رساندند از آنها برگردانند. ببری برفی در منطقه‌های کوهستان زندگی می‌کند و کوشش می‌کند که از نظرها ناعیان باشد و برای همین تحقیق زندگی این جانور فوق‌العاده مشکل است. طوری گفته شد ببری برفی را سازمان بین‌المللی حفظ طبیعت به کتاب سرخ وارد کرده است چون که به آن خطر نابودی تهدید می‌کند. همچنین این جانور زیبا به کتاب سرخ تاجیکستان نیز شامل است و شکار غیرقانونی، کم نمودن سرچشمه‌های خوراکه و تباهشوی منطقه‌های سکونت آن قطعاً منع است. متخصصان کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان که به نظارت در سمت شکار و حفظ و نگهداشت ببری برفی کار میبرند در صحبت با ما گفتند که هنگام حمله ببری برفی به حیوانات خانگی ضرر از جانب حکومت کشور و کمیته مذکور به ساکنان جبران میگردد و ببری برفی از جانب متخصصان به ضرر به حدود سکونت سر داده می شود. خوشبختانه سالهای اخیر
шикори ғайриқонунӣ бабри барфӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба қайд гирифта нашудааст. ҳолатҳое ки бабри барфӣ ба молу чорвои шаҳрвандон ҳалла мекунад, аз тарафи мутахассисони кумита дар якҷоягӣ бо идораҳои дахлдор бахусус намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳру ноҳияҳо бабри барфӣ дошта шуда дар дигар минтақаҳои баландкӯҳи мавзеи сукунати бабри барфӣ сар дода мешавад. доир ба хусусиятҳои биологии ин ҷонвари нодир ҳаминро мебояд гуфт ки бабри барфӣ хусусиятҳои аҷибу ба худ хос дорад. Зебо аст, нодир, беҳамто, покизакунандаи табиат ва шоҳи ҳайвоноти қуллаҳои баланд дониста мешавад. бояд қайд кард ки хусусиятҳои бабри барфӣ яке ки ба оилаи гурбашаклон маҳсуб мебошад ва дар табиати ёбоӣ бештар минтақаҳоеро интихоб мекунад ки ин минтақаҳо барои ҳаётгузарони он бехатар дониста мешавад ва ҳамасола монанди дигар оилаи гурбашаклҳон масалан гирем дар охирҳои моҳҳои декабр ҳолати ҷуфтшавии онҳо ба амал меояд, дар охирҳои моҳҳои апрел аввалҳои май насли он таваллуд мешавад. бабри барфӣ ки дар синни 18 моҳагӣ гирем 1 солагӣ аллакай қобилияти ба камолрасии он маълум мешавад ва дар синни ба 3 солагӣ қадам модан ба ҷуфтшавӣ мутобиқат пайдо мекунад ва то синни масалан гирем 15-16 солагӣ дар табиати ёбоӣ нақши таваллуд кардани наслро метиҳад ва дар шароити Тоҷикистон бабри барфӣ дар табиати ёбоӣ то 18 сол умр мебинад ва дар боғҳои ҳайвонот бошад қариб то 21 то 22 сол ҳаёти худро идома метиҳад. ба андешаи мутахассисон бабри барфӣ дар пешгирӣ аз паҳншавии як қатор бемориҳои сироятӣ нақши бориз дорад ки ин ҳам яке аз хусусиятҳои хоси биологии бабри барфӣ дониста мешавад. ҳангоми доштани сайдро дар табиати ёбоӣ истеъмол намекунад ва ба лонаи худ ба назди наслаш оварда дар онҷо истеъмол мекунад ва барои ифлос накардани табиат, барои паҳн накардани касалиҳои бактерию вирусӣ ҳамеша дар минтақаҳои табиати пӯшида дар дохили ғорҳо зери санг харсангзорҳо ҷойгир карда мешавад ки ин паҳншавии масалан касалиҳои вирусиро ба вуҷуд наорад. хушбахтона касалиҳои вирусӣ дар бабри барфӣ мушоҳида карда намешавад, зеро бабри барфӣ дар бисёр ҳолатҳо барои худашро аз касалиҳои вирусӣ эмин доштан аз муҳити табиат ҷинсҳои кӯҳие ки барои ӯ ҳамчун барои баланд бардоштани иммунитети биологӣ равона карда шудааст истифода мебарад ва ба ҳамин хотир аст ки бабри барфӣ дар экосистемаи табиӣ ҳамеша солим аст. бабри барфӣ ки озода палангаш мегӯянд на танҳо ҳайвони нодиру санитари табиат аст, ӯ ҳамчунин фахри кӯҳистони Тоҷикистон низ арзёбӣ мешавад. бисёриҳо бабри барфиро ҳукмрони кӯҳистони баланду шоҳи ҳайвоноти қуллаҳои дастнорас меноманд. вале бо вуҷуди ин ҳама дар ҳолатҳои дигар ӯ ба дастгирӣ ва сарпарастиву нигаҳдории инсон ниёз дорад. ин маънои онро дорад ки мо ҳифзи олами ҳайвоноту набототро вазифа ва масъулияти инсониву шаҳрвандии хеш донем ва олами флораву фавнаи кишварро ба хотири беҳамтогӣ, сарвати миллӣ, нигаҳдошти мувозинати табиӣ барои зиндагии ободу осудаи имрӯзу оянда ба роҳ монем, зеро инсон дар ҳама ҳолат ба табиат ва неъматҳои ӯ ниёз дорад, на табиат ба инсон.